ва алейкум барсалом. Ине муҳайёҷон ку я бача дар инстаграм ку девонам кадай. Ҳами чемам хеле бешиним сарбоён кадан аваз. Нишон кудо суратча? Бо сайтишда надорӣ бо? Не, намедурам иҷо. На. Хашру гирад. Бачаи хашру данеса. Меси хай шаф кадан номеро тарои ку занга бизана. Мешини нависта вақти зиёда гирифта. Амтари кунам? Номеро ташиб рӯи куша. 900 444 рафт. О, ана номерош рӯй кард. Так. Аҳа. Алло, ассалому алайкум. Ва алайкум барсалом. Рости гап, як ҳафта шид ки инстаграмда қитит гав мездам. Ҳамиқа мегуфтам ки номерот рӯй ки рӯй намекарӣ. Чӣ хел шид ки ирӯз номерот рӯй кардӣ? Рости гап дар хона тоқа мондум, гуфтам якатон суҳбат кунам. Ви? Хона тоқӣ? Меши ки ма пешит биём? Ҳо, чӣ бане? Биём ма хона дар тоқаям. Хай адресот рӯй ку, ҳозир пешит меём. Оз ма дар инстаграм менависимта, адресора мегумта, дар пеши хона ки расиди занг бизан, майли? Майли, ина ҳозир меём. Алло. Дар таги домон расидӣ? О, инам дар таги домтон расидам. Чӣ кор кунам? Ами таги домона бия банкомата. Банкомат? О, дидам банкомата. Дар номрои ма дар интернети ма 100 сомон бизгарон, то ту хона меоӣ ки ма ягон кино скачат мекунам интернет. Баъд каса тамошо мекунем. Ҳо, ина ма рафтам ҷон, шод мегзаронам та. Ҳо. Бо занг мезанам. рақамро дохил. Алло. Ина гузарондам номерота. Бо чӣ кор кунам? Ин параи хонамонае ку тарафи дасти рост нигоҳ кам ҷа магазинае. Аён магазин звачкаву пуфак бигир. Пуфак, звачка? Ҳозир ина ҳозир медру мегирам. Пуфаку звачкара гирифти зангм бизан. Майли. Ҳо ҷон, ина пуфаку звачка гирифтам. Бо чӣ кор кунам? Гӯш ки мара. Звачкара дар даҳнат парто, хойда, пуфака, пуф када лак рафтам бигир. Чӣ? Оли бест? Қити ахмақиниг ма медонам тара чӣ кор кунам. Ҳозир бест? 34 55. Алло, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Акаҷон, мо як номерда хато кардем, пул гузарондем. Номери ҳамун банкоматуна гап занед акаҷон. Ин ниште. Хуб. Ҳамун номери телефоне ки хато кардем ҳамунро ҳам гап занед ака. 934. Ака, ин чӣ хеле номере ки дар як рӯз 12-13 нафар хато мекунад.